салом алейкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо боз як хонаи фурӯшӣ мешавад. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Калхозобод, территорияи пивозавод, назди банисаи туберкулёзни баниса, мактаби 60 наздика. Хонамон дом ва ҳавлӣ дорад. Дӯстони азиз, ҳозир хона қати ҳамаша барои шумо шароиташа нишон медиҳем. Якум очилад масъалаи об, свет маъмул нест. Нигоҳ кунед, свето гирунай, рӯзона свет ҳаст, шабам свет ҳаст, намебарад свет. 24 соат об ҳаст. Дарёи Қимсангир об кашида овардагия. Инҷа як духонага времянка дора. Дар онда хонашон шароиташон 100%. Ина территория ҳавлӣ, ангур, чойлобдор дора. Ва дар ин пара дӯстони азиз, қариб 1 сотиқ сарай дора. Оғулхона, хоҷатхонаш дар ҳамин парай. Дӯстони азиз, навора сар кардем рафтем. Саросима нашида видеора то охириша тамошо кунед. Нархоша ахир да гам мезанем. Якум хона қати шумо нашинос мекунед. Дар инҷа як времянка ҳаст. Дар инҷа як хона, дӯстони азиз, тамошо кунед. Ин пара боша душивоиша, термиксу об ҳамаш ҳаст. Ана дӯстони азиз, хона ёра ремонт, тамошо кунед. Якум дароша як нишон медиҳем. Дарои бақувват, тирезашон ҳамаш пластикӣ. Инҷа калидор мешавад. Ин калидормон 1.5 ба қариб 7 метр дарозиш. Дар инҷа як тапчанча дора. Дасти рост мебошад, як зали 4 ба 4 мешавад. Ина дӯстони азиз, шароитошона тамошо кунед. Таш пол. Ин хонада якта кондитсионеру термиксаш места, дига ҳама чиз чорашона мегирад. Ина дӯстони азиз, тамошо кунед. Абой ҳама тирезошон пластик задагиян. Ҳозир бошад, акун дим хонаш медем. Таш пол ҳаст. Ин пара, ина дӯстони азиз, веран, ҳама тирезошон пластика. Пардошон ҳамаша мегирад. Ина ремонтошона бинед дӯстони азиз. Инҷа бошад якта спални мешавад. Размери ин где-то 3.5 ба 3 мешавад да. Ҳамхел дӯстони азиз, ина. Инҷа спални. Акун бошад берун мебуроем. Дар инҷа як веранда, ду хона ҳаст. Ана акун бошад як берун мебуроем. Ина инҷа времянкада гап задем. Душивоиш ҳаст, об. Ин парада якта времянка дига. Ана боз дар онҷа як дига хона ҳаст. Бошам нишон медиҳем. Тамошо кунед дӯстони азиз. Ин пара ягон бо кухни мекунед, любой чӣ кунед мешавад. Ин пара бо як хонаи дига ҳаст. Ин дӯстони азиз, где-то инҷа 2.5 ба 4 ҳаст. Парашам пол ҳаст, заминаш полай. Хеле свет 24 соат свет ҳаст. Обам муаммо нест. Аз дарё об овардагия. Акнун бошад бо якта дига ин парада времянка ҳаст. Ҳозир хонаша нишон медиҳем. Ҳавлида бинед дӯстони азиз, қариб 2 сотиқ ҳавлӣ дорад. Бемалол ангур, ягон гараж кунеам мешавад. Инам хеле ҳавлида доред. Ин парада як времянка ҳаст. Ин парада бо кухни кардагия. Опарашан ҳозир нишон медиҳем. Ина навесо аст. Бемалол шишта зимистонда ҳозир инҷарам нишон мекунем. Ина дӯстони азиз, инҷа акун времянка обшияга мешавад. Хулас, размери ин хона где-то 3 ба 5 аст дарозиш. Ина дӯстони азиз, ҳозир дуюм времянкаша нишон медиҳем. Он пара кухни мешавад ба хиёлам. Инҷашам нишон медиҳем. Ина тамошо кунед. Инҷа хулас кухни мешавад. Орду, холодильнику, ҳамхели картишка пиёзу, миличовку, ҳамхели. Хулас, дӯстони азиз, шумо хона қати шунос шидед. Ҳама ҳуҷҷатошон 100%. Аз ҳамин территория сар мешавад хона. Дар инҷа якта хона, дуронда дута хона аст, якта верандарост. Ин парада як хонаи дига, душивой. Ин парада қариб 1 сотиқи дига оғилхонаву хоҷатхона, мирхона ҳамаш ҳаст. Ва ин пара ҳамка ҳавлӣ, дӯстони азиз, ҳавлиро дидед. Нархи ин 450 000 сомонӣ. Рақамҳо дар рӯи экран ҳаст.
занг занед, худо хоҳад иншоалло бо муомила мешавад. Фақат шумо дӯстони азиз дар WhatsApp муроҷиат кунед. Ин бародар дар Федератсияи Россия ҳаст. Дар WhatsApp муроҷиат кунед, мешавад иншоалло аз номи канали Колхозобод гап задем, бо ягон сум скидка арзонтар карда медиҳад. Манзилимон ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Колхозобод мешавад, назди мактаби Шаҳсида, назди туберкулёзи Баниса, Садиқ аст, боғча, ҳамаш наздик аст. Дӯстони азиз, рақамҳо дар рӯи экран, бемалол занг зада муроҷиат кунед. Фақат дӯстони азиз WhatsApp қатӣ муроҷиат кунед. Ҳуҷҷатҳошон 100% ягон камбуди надорад. Плюс хонара диден, территория чайлоб дорад. Чанд хона буд, ҳамаша нишон додем. Фикротон бошад, дар комментария нависед. 450 000 сомон иншоалло бо муомила дорад. Самое главное, дӯстони азиз, такси ҳаст, лаби раҳ ҳаст, қади раҳ, мақсад таксиҳо то района 3 сум 4 сум қатӣ мебаранд, меоранд. Бемалол такси қатӣ омада рафтан мегирем. О мамонес, свет мамонес 24 соата бемалол зиндаги кардан мегирад. Касоне ки ба хона лозим бошад, ҳамин видеоро срочно поделиса кунед. Бисёр кас пурсида буд ки хонаи заминиву хонаи фурӯшӣ бошад. Марҳамат монен гуфта будам бисёр кас, ина худохоҳад мо навор кардем. Касоне ки маъқул бошад, марҳамат занг зада муроҷиат кунед. Видео маъқул шуда боша, як лайк, подпискаро фаромӯш накунед дӯстони азиз.